Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. جوشیدی گوزلیک؟ من ترا گفتم کی داتشکه چوکاده аджинесоли нави. Чи ба ты вечно дер мекни? Ҷони ма охи ман дар кор будам, работа, понимаешь, деньги зарабатывам. Руша сиёка дестугон, қати кадом қанчиқи буд? Туро ягон кас ягон чи пурсида пешонид ранги трассаи самолёт? Майли илтимос сар накне. Охи айнаи трассара бикунуш хӯрдесай мефурад бихормаш. Буҷиқ. Бира уҷа самолёто ждату дурам. Ман яки сабабша нафаҳмидам. Ту чи ба вечно дер миёй? Охай корон бисёр шидам. Буйдухи духтаре. Бира уча тавбара. Ба даҳанат меринам. ҳунар дар кораи барои ридана. Агар гига хӯрда мешида пиши куни ту мағозаи хӯрокворӣ менавистанд. Хита гиҷо хуш мекида мо бираб худа да парем биё ба фикри май бепаринира тортанак задай уҷа. Кори ту набоша. Дарчи? безор каде. Охай нами. Хаб мекине намиру? Бугуша охи биҷиқа бишина. Тамом карочи. Қисонда бишине намиҷа. Ина мияй. Ту худат биҷиқ биши? Вечна ранги сагон меҷаки. Худи саг. Ҷабё. Тинҷиай. Султон қати. Чока. Ҷанг шидем. Yes. Гидат худем карочи. Ҳеҷ гам нестай ҷони ман. Я султонак бидай, ғамша нахӣ. Медонӣ? Вай, трани дастоем буд ростигав. Вай я дурӯғгӯ буд. Ай дурӯғгӯира даже дар рекорди Гиннес наистагиш будан. Зиқ нашав сасиска ҷони ман. Бифурат ягон тамаме ком меомад. Ниши меня взглядом. Обернись-я рядом. Ты зиқ нашав. Бекове меовем ягота. Кори ту ҳалай мақсад давдаваш мондай. Биё я чокут кунем ба гапо. Ҳама 100% ту просто аҳамияте кияй табарад. Бимрам да буйтай каши. Ту чико кадаси? Чико кадам? Навака куни мара қапиди. Не, ту ни то фаҳмидӣ. Ба тоза кадани буд унҷа чизе буда. Ба фикрам тозаш кадам уже. Рута сиёнаку? Извращени си рост ҳаром? мегӯ. Ку ябор нишон те? Ку бинем тоза шид? Ки дар корай? Қурбон. Баъд? Файроду шам мекунем? Не. Қурбон. Дугонот файроду доран иҷа. Ой, наомаду. О, братано чо каде? Куҷо рафтести? Қати ҷуром авра рафтание мо. Ту мара пурсидӣ ба? Ту бояд пурсӣ? Ту қил бидай, брат. Ман просто ҳурматш мекунам. ҷон мумкинае мо авра бирем? Баландтар гавза? ҷон мумкинае мо қати ҷуром авра бирем? хай ман фикр мекунам. мо уҷа ҳаррӯз бозӣ намерем, илтимос сарш кӣ? Рост мега. майли бира. хайрат. О, чокади терминатор. гӯш ки Андрей. соати 10 шудо ба ҳамиҷа бош. Да? Соат уже худаш 9:30. Ой. Агар не ҳамҷа мешина. Брат ҷон хаб ки илтимос хаб. Тамом ҳамҷа мешавем ҷон, соати 10. Рафте. Я минут. Ягон дугона надорӣ мара тихрӣ кунӣ? хе гумша датандакат бри. чута некрасива чахчах дорӣ ту. охи ҳар довқати духтаро мебинмад мебахшмад мекити я бабни ки ҳаром будай басай. ту чӣ гуфтӣ? давай гуфтӣ мара? майли да тухмат бимесим дига санг назар. чокади чӣ гап шуд озӣ? султон буд. вечна қати духтаро мегарда мега хоҳархонон будан ваё. бо ман вая фақат мебахшам гузлики ҳарома. ман намедонистам вай бабнига. қати касе бо мегашта? бача акози ҷудо шиден? ки датш кардам. дига наметонам охи қати бабник. номардӣ кад неки натури. ин кора бояд намекард вай. баъди ин кораш бояд медали пашмиш бутиям. ман намедонистам охи. зиқ наша, ман қатитам ҷон. чокадеси ту? ҳечи? афтат ранги гӯ ҳиҷиқидагӣ тинҷия дастма фучфучак дорӣ. охай ман тура дилбардорӣ доштам. нее? бо чо кадани будӣ? ябора фика тихрӣ накардӣ хай? маймун? извращениси ҳаром? дар кор нестай хай дилбардорӣ ту? акай таксияй? биши таксияй. треза тавои ки пешакӣ. чӣ ба? ай бӯй гуз ман амри бо. окей. дар кор нест? агар гарм шида боши либосита бикаш, ман намепоям. не ҳама садай. бигӣ усикнавад ноҳитрандулета бо назанмиш конкурс татме накунӣ. музика баланди бад нест? не созай. чӣ хейр рӯзи нағз будай? тенҷай. усбесе била қариб омадай бо дарутона пара кайф куне. ягон камбудӣ нест? не ҳама 100%. уҷа касе тахтах кадеса натунам. Братуха, по-братски скажи умные слова. Опять с камерой. Пошел нахуй. Если человек заебал, то пить надо первым. Пчина мехре? Не, рахмат масерум. Окей.
الو دوگان چو کدی دگجویی؟ چی؟ حالم در خونه ای؟ دو دستی چی حرامی خدا زده ای پیشی تو مدر کدست کنی رمانو؟ ها کینوی سوره دفشکی کینوی نمیشدن معنی نداره همون کینو مرزتو میفوره نازنین ما به تو نمیتونم. انیس جان خودت رو نکش من تو رو دوست میدارم بچوره انیس بهوده خورم میکنی من خود نمیدونم چرا من در تو خوی داده بودم نکیت من در اسمینیت کدی ما ایرا پدستاوید کدم نازنین من این کارو نکردم. ایتی تا اسمینیت نکدم پدستاویدش کدم فهمیدی قش دوست میگی ха ки то кай қаркини ту давом медода бошад آش به پیاز نمیشه دختر بیناز کریسای жмот о надорум сумохи айфонут харам تو вообще-то олик بگیری охе ҳамусун датир аз худ мешава ман бояд ранги умеда парсаева шавам ва айфон 11 дорам ман надорам ай шарм тиҷи хат майли айфон нахо ай ростӣ чӣ хеши я саволам да ҷавоб те чӣ савол мара ёд кадӣ рӯи ту сиё ман бе ту шайтон маҳтоби Сар. шабам лабам бар қурбон бас ки бес холи лаби ту холи шабам маҳтоби қурбон охи бас ёдат кадам охи сосискафтесте мара дӯст медорӣ дӯстат медорам афанди гуфт сини занаш чӣ ба ту дурӯғ мегӣ маҳтоби майли қурбон бахшидам лабам бар лаб салои экран на сайти хулиган бигӣ панҷагилта тия бабник буда чӯ кадама ароси пешарат қати гап задести не охи ротасионаки мара ҳамаша бонуи пахтачина гуфта дурӯғам мегам ман қатиш гап назадам тамошо кӣ чира чӯ кадеси ту ҷинет пари чӣ ай қурбон як бор дига мепурсам ту қатъи ҳамин наргизи кунгиз гап мезанӣ қурбон тарсидӣ ҷон бия ман худам фаҳмонам короче ма просто я шпилевили кардем я боч не дурӯғ мега ҷон дурӯғ мега ту чӣ мехали кеси на кеси гираш омадай дилет намесӯзадами ҷон дурӯғ мега рӯстӣ ҷон ира би чӣ ко кардӣ ту намеша сиз буда охай ту хафаш кардӣ айби ма чия охай ира би охи чӣ мега ту якҷо пайдо шидӣ я рӯз туда намешава кори ту чия ман хиёл меаҷоа нестем дигар мер хиёл кард хирӯз парид билес буд ҷон давай ля ҷон бите телефонта занг зан байби май телефони ту мурда мемри заряд бимонӣ вақтш просто ман занг мезанам тамом ини хидат хати занг о зад зарядаш буд ши биами ма рақам натенав панҷагил хати бисёри бад боз кардим шарпарро бевачаи навёфтай ҳа дар кунҷи дилам ишқи касе хона надорад беғарзи ту ку бинамагане ина ма биги кофти ёфти ай хидат ҳамаш арӯсои ҷурамай ай мане арӯсои ту нестам не ай ма нестан ай ҷурома байнаи духтаро киян да контактиёи ту ман ягончиша намешосам лола меха думба калон эваҳ аки турам ёфти кира пурсӣ ҳамаш ба фикрам хеш табораи худ ман як гала духтари хола дорам байнаи думба калон кияй турам ёфти аки кира пурсӣ вай ҳансиф май вай думбара нағз бигда барам қа думбакалон хайнаи лайлои сихтрамон кияй аптекачияй вай тоба кадам доруи сихтрамон фақат мерам мегирим ку ай лайло у код лажопи хай майли инаи меҳрунаи чашмкабутакаш кияй ваҳ унаму як чишмая ку мея фақат мега ё чокати шозӣ унаму касали Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.